мавсими мусобиқаҳои гӯштингирӣ оғоз гардид. Дар ҷамоати деҳоти гурдофарони ноҳияи Темурмалик ба хотири гиромидошти ҷаҳонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов аз рӯи гӯштини миллӣ мусобиқа баргузор шуд. Дар сабқатҳо паҳлавонони вазнҳои миёна бештар аз худ маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода 3 шоҳҷоизаро ба даст оварданд. ҳамкорони мо аз ҷараёни ин мусобиқа гузориш медиҳанд. бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва ҷалби ҷавонон ба ин соҳа дар ҷамоати деҳоти гурдофарони ноҳияи Баландкӯҳи Темурмалики вилояти Хатлон бо иштироки паҳлавонони ҷумҳурӣ ба хотири гиромидошти фарзанди ҳамин диёр ҷаҳонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов аз рӯи ин риштаи варзиш мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор карда шуд. мавриди зикр аст, ки ҳамасола дар арафаи ҳар як иду ҷашнҳо ва дар доираи амалисозии ҳадафҳои созанда баҳри рушди соҳаи варзиш бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия, инчунин бо саҳмгузории соҳибкорону сокинони маҳаллӣ дар ҷамоати мазкур силсилаи мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ мунтазам роҳандозӣ гардида, шумораи зиёди дӯстдорону алоқамандони ин нави варзиши суннатиро ба ҳам меоваранд. дар маросими ифтитоҳи мусобиқа нахуст масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тамоми иштирокдорон ва мухлисону меҳмононро ба ин чорабинӣ хайрмақдам намуда, роҳандозӣ шудани ин тадбири варзиширо дастгирӣ аз сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маънидод карданд. қайд гардид, ки дар баробари дигар тӯҳфаҳои арзишманд як қатор ҷоизаҳои пулливу молӣ ва 3 шоҳҷоиза аз қабили автомашинаҳо ғолибон ва беҳтарин варзишгарони ин ҳамоишро интизоранд. ба истиқболи сазовори ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Темурмалик ҷамоати деҳоти гурдоварон собиқ ба номи Саид Мумин Раҳимов гӯштини миллии анъанавӣ гӯштингирӣ доир гарда истодааст ва дар чорабини мазкур 3 шоҳҷоиза 30 сар чорвои калон, 30 сар чорвои майда, асп ва дигар тӯҳфаҳои калон, ки инҷо мондаанд, аз ҷониби варзишгарони гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва меҳмонони хориҷие, ки дар чорабини мазкур иштирок доранд, имрӯз тӯҳфаҳо ба онҳо тақдим мегардад. ҳамин тариқ ба хотири бештар ҷалб намудани насли наврас ба ин риштаи варзиш сараввал дар вазнҳои поёни наврасону ҷавонон бо ҳам нерӯсанҷӣ намуда, сипас марҳила ба марҳила паҳлавонони вазнашон вазнин низ вориди майдон шуданд, ки баъди ҳар як ғолибият варзишгарон бо тӯҳфаву инъомҳои варзишии дастандаркорон сарфароз гардонида шуданд. иштироки фаъоли духтарон низ дар мусобиқаи имрӯза ба чашм расид, ки дар ин миён чемпиони Тоҷикистон дар вазни миёна Назарова баъди партофтҳои зебову диданӣ аз ҷониби масъулони мусобиқа арзанда қадршиносӣ карда шуд. ёдрас мешавем, ки дар ин мусобиқа беш аз 10 000 нафар ҳаводорони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада ба паҳлавонони худ мухлисӣ карданд. барои ба даст овардани шоҳҷоизаи якум автомашинаи сабукрав Парвиз Абдураҳмонов бо рақиби худ Муҳаммадиқбол Тошев болои гилем баромада гӯштингирӣ карданд. сабқати ин ду паҳлавон басод ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт ва дар ниҳоят ба Парвиз Абдураҳмонов муяссар гардид, ки бо як партофти зебои худ ғолибиятро ба даст оварда соҳиби шоҳҷоизаи аввали ин мусобиқот гардад. калиди автомашинаи сабугравро ба ин паҳлавон роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуд. барои дарёфти шоҳҷоизаи дигари мусобиқа ду паҳлавони ҷавону умедбахш Муқтадири Бобоҷон ва Саидаҳтам Алимардонов майдондорӣ карданд, ки баъди муборизаҳои зиёд ниҳоят Муқтадири Бобоҷон тавонист, ки бо партофти зебои худ ғолиб шуда яке аз шоҳҷоизаҳои дигари ин майдондориро ба даст оварад. ба ин паҳлавон низ калиди автомашинаи сабукрав дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби масъулон тақдим гардид. ду тан аз варзишгарони дигари мусобиқот Саидраҳим Раҳимов фарзанди Саид Мумин Раҳимов ва инчунин Фаррух паҳлавон баъди гузаштан аз марҳилаҳои аввал ва ба даст овардани ғолибиятҳои бештар барои шоҳҷоизаи дигари мусобиқот автомашинаи сабукрав болои гилем баромаданд. дар ин рақобат ҳар ду паҳлавон маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода дар ниҳоят Саидраҳим Раҳимов бо як партофти зебои худ ғолиб дониста шуд. ба ин паҳлавон низ дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик калиди автомашинаи сабукрав тақдим карда шуд. дар маҷмӯъ гуфтан мумкин аст, ки мусобиқаи мазкур дар ҷамоати деҳоти гурдофарони ноҳияи Темурмалик бо дастгирии соҳибкорон ва зодагони ин ҷамоат басод
ҷолибу хотирмон сурат гирифта беш аз 50 нафар паҳлавонон бо дарёфти ғолибият соҳиби тӯҳфаҳои моливу пулии дастандаркорон шуданд.